ассалому алайкум варандагони гиромӣ мухлисони барномаи футболи осиё бо умеди хушрӯи рӯзгори шумо ба барномаи навбатиамон шурӯъ мекунем. дар барномаи имрӯза игор ангеловский сармураббии нави дастаи мунтахаби тоҷикистон эълон гардид. мунтахаби наврасони то 17 соли тоҷикистон нахустин вохӯрияшро дар бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё бо дастаи мунтахаби Таиланд баргузор карданд. голи нахустини Шевони Абашоев дар ҳайати Теренгану. Растови Рустамятилов дар сафар ғалаба карда соҳиби 3 имтиёз гардид. Суғдиёна бо Зоир Ҷурабоев аз Бухоро ва Қизилқум бо Алишер Шукуров аз Локомотив шикаст доданд. даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон ва клуби марказии варзиши артиш боз ба ғалаба ноил шуд. лигаи бартари чемпионҳои дуи Осиё дар кадом ҳолат аст? ба шарҳи муфассали барнома шурӯъ мекунем. ҳафтаи гузашта Федератсияи футболи Тоҷикистон аз интихоби сармураббии нави дастаи мунтахаби Тоҷикистон хабар дод. минбаъд дастаро ба ҷоми Осиё мутахассиси 49-солаи мақдунӣ Игор Ангеловский омода мекунад. Игор 2 июни соли 1976 дар шаҳри Скопьеи мақдунии Югославия ба дунё омадааст. қаблан ӯ мунтахаби мақдунияи шимолиро роҳбарӣ карда онҳоро дар соли 2020 бори аввал ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Аврупо баровард. дар сатҳи даставӣ Ангеловский клуби футболи Работничикиро дар мавсими 2013-2014 ба унвони чемпиони ин кишвар расонида 2 маротиба ҷоми мақдунияро ба даст овард. ӯ инчунин дар даставои Горицаи Хорватия, Каспии Қозоқистон ва Этникоси Аханаси Кипр фаъолият кардааст. ҳамчун бозигар Игор Ангеловский дар ватанаш дар ҳайати даставои Мақдуния, Чорче Петров, Перестер Битола ва Победа Прилеп, инчунин Сементрия 55 пойтахт ва Скопе бозӣ кард. аммо ҳеҷ гоҳ худро ҳамчун бозигари беҳтарин муаррифӣ накардааст. бо Сементария ӯ дар чемпионати Мақдуния дар соли 2002 медали биринҷӣ ба даст овард. ҷоми Македонияро дар соли 2003 соҳиб шуд. ӯ инчунин дар хориҷа бозӣ карда 2 мавсимро дар чемпионати Словения бо Публикум Селже ва 1 мавсимро бо дастаи дивизиони дуюми Сербия Срем гузаронид. пас аз анҷоми фаъолияти бозигарии худ ӯ директори варзиши Работнички Скопе шуд. тавре гуфтем баъдан ба ҳайзи сармураббии ин дастаро машқ дод. ёдовар мешавем ки мутахассиси Мақдунияи шимолӣ Игор Ангеловский дар ин вазифа Горан Стеванович мутахассиси 58-солаи сербиягиро иваз кард ки ӯ чанде пеш аз вазифаи сармураббии тими миллии Тоҷикистон канор рафт. аз 5 то 22 май дар шаҳри Ҷиддаи Арабистони Саудӣ 21-мин мусобиқаи ҷоми Осиё миёни наврасони то 17 сола гузаронида мешавад. дар он 16 дастаи беҳтарини Осиё барои ҷом мубориза мебаранд. дирӯз дастаи мунтахаби мамлакат таҳти роҳбарии Далер Каёсов баъди омодагии ҳафтаина дар Имороти Муттаҳидаи Араб нахустин бозии худро бо дастаи мунтахаби Таиланд дар гурӯҳи А баргузор кард. шаҳри Ҷиддаи Арабистони Саудӣ баъди анҷоми бозиҳои Лигаи бартари чемпионҳои Осиё боз ҷоми Осиё байни 17 солаҳоро ба оғоз гирифт ва инҷо дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо пироҳанҳои сафед дар муқобили Таиланд ба майдон омад ва аввалин ҳуҷум аз канори чапи майдон аст. футболбозони мо хеле инҷо хуб тӯбравоӣ мекунанд. як партоби хеле хуб ба пеш ва инҷо пеш аз ҳама бозигарон инҷо Парвиз Сангинов аст. тӯбро ба Маҳз Муҳаммадҷон Мираҳмадов мепартояд ва ҳисоб боз мегардад. як бор дигар дар такрор бинед чӣ гуна бозигарони дастаи мунтахаби Тоҷикистон хуб бозӣ мекунанд. ин Патчераут Сабон аст ки бо худ голаш дар дақиқаи аввал ҳисобро боз кард. ҳарчанд шумо инҷо мебинед ҳисоб дар намолавҳа дигар аст, вале баръакс футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар дақиқаи якум гол доданд, вале ҳуҷумҳои дастаи мунтахаби Таиланд ҳам бисёр ҳам хуб буд. онҳо фишорро хеле зиёд карданд то ки қусури голи нахустинро бароранд ва дар як ҳолате ки ҳоло мебинем инҷо футболбозони ин даста хуб ба пеш мераванд ва пеш аз ҳама инҷо футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дифои хубе ҳам доштанд ва дарвозабони мо ҳам Садриддин Сатторов хуб бозӣ мекард. ҳоло инҷо як ҳолати бисёр наздик ба голзанӣ Парамет Лаугонг қариб буд ки ҳисобро боз кунад, вале бахтамо буландӣ кард ва ту ба тири дарвоза бархӯрд. фишори дастаи Таиланд хеле зиёд буд ва инҷо дар маркази майдон маҳз ҳамон Патчераут
Сабун ва ки голро ба дарвозаи худ зада буд, аз ҷониби довар корти дуюми зард мегирад ва бо корти сурх майдонро тарк менамояд. Ин дақиқаи 59-уми вохӯрӣ аст ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо афзалияти як бозигар ин бозиро идома дод, вале ба ин нигоҳ накарда Таиланд ба бохт розӣ набуд. Онҳо ҳуҷум мекарданд ва вазъиятҳои бисёр хатарнокро ба вуҷуд меоварданд ва наметавонистанд аммо гол бизананд. Инҷо ҷевакон буд ин гузариши хеле хубаш, аммо дарвозабон ин тӯбро ба берун фиристод. Зарбаи кунҷӣ аст, боз як ҳуҷуми хатарнок ва инҷо футболбозони дастаи мунтахаби Таиланд дигар имконияти голзанӣ ба вуҷуд оварда натавонистанд, ҳарчанд кӯшишҳояшон 10 нафара бозӣ кардан буд барои баробар кардани ҳисоб ва дар мадори ин бозӣ дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар бозии аввал дар ин ҷо бар Мянмар бо ҳисоби 4-0 пирӯзӣ ба даст овард ва боз 6 дақиқа вақти иловагӣ аст ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ин ҷо тӯбрабоӣ хеле олӣ мекунанд ва ҳуҷумашонро аз канори чап боз тӯбро ба Муҳаммадҷон Мираҳмадов мепартоянд. Ин ҳунари олӣ ва техникаи баланди ин бозигар имкон дод ки тӯбро ба Сангинов партояд ва Парвин Сангинов ҳисобро 2-0 мекунад. бисёр бозии муҷаллои олӣ танҳо барои дастаи мунтахаби Тоҷикистон боз як ғалабаи дигар бар Мянма мемонад ки барои ба бозиҳои минбаъда рохат гирад. ба бозигари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Шервонӣ Мабадшоев муваффақ шуд ки дар даври 24-уми Лигаи бартари Малайзия шумораи голҳои худро боз кунад. Дар ин вохӯрӣ бо дастаи Кучинг ҳам Шервонӣ ва ҳам Эҳсони Панҷшанбе аз дақиқаҳои аввали вохӯрӣ ба майдон омаданд. ва дар дақиқаи 13-ум баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ аз ҷониби Эҳсони Панҷшанбе Шервонӣ бо зарбаи сар ҳисобро боз кард. баъдан соҳибони майдон бартариро ба даст гирифтанд ва дар дақиқаи 64-ум баъди вайрон шудани қоида дар майдони назди дарвозаи Теренгану довар зарбаи пеналти таъин кард ва онро Роналдо Мгаҳ ба самар расонид. Марко Этаме дар дақиқаи 80-ум голи пирӯзиоварро ба дарвозаи Теренгану равон кард ва бозӣ бо ғалабаи Кучинг 2-1 хотима ёфт. дар ин вохӯрӣ Эҳсони Панҷшанбе корти зард гирифт. Рустам Ятимов дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва клуби футболи Ростов баъди мағлубият дар даври гузашта аз Оренбург бо натиҷаи 1-0 ин навбат дар сафар бар Динамои Махоҷқалъа бо натиҷаи 2-1 пирӯзӣ ба даст овард. дар дақиқаи 28-уми вохӯрӣ ғайри чашм дошт Янҷапо аз дастаи Динамо бо худголаш ҳисобро боз карда меҳмононро ба сафи пеш баровард. дар дақиқаи 60-ум ба дарвозаи Рустам Ятимов зарбаи пеналти таъин шуд ва онро Гамит Агаларов дақиқ ба дарвоза зада ҳисобро баробар намуд. Рустам Ятимов самти зарбаро пайдо карда натавонист, аммо футболбозони Ростов бо кӯмаки Роналдо дар дақиқаи 70-ум аз нав ба сафи пеш баромаданду бо 3 имтиёзи нодир аз Махоҷқалъа ба хона баргаштанд. баъди ин ғалаба Ростов ба зинаи 10-ум баромад ва 30 имтиёз дорад. 11 май ростовиҳо дар сафар бо Акрон вориди майдон мешаванд. дар Суперлигаи Ӯзбекистон муҳофизатгари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Зоир Ҷӯрабоев дар ҳайати дастаи Сухдиёна дар сафар бо Бухоро қувва санҷид. ӯ аз оғоз то ба анҷоми бозӣ дар ҳайати Сухдиёна қарор дошт ва дар дақиқаи 13-ум Темур Мамасаидов аз дастаи Бухоро голи нахустини соҳибони майдонро ба нишон расонид. дар дақиқаи 57-ум бори дигар Бухоро ба задани гол мушарраф шуд ва ин навбат Шерзод Эсанов аз партоби Темур Мамасаидов ҳисобро афзуд. баъди 4 дақиқа Сухдиёна имкон ёфт натиҷаро тағйир диҳад. Ҷасур Ҷалолиддинов ягона голи меҳмононро ба нишон расонид. дар ин дард Қизилқуми Ҳаким Фузалиев ва Алишер Шукуров ба мағлубият дучор шуд. Локомотиви шаҳри Тошканд ягона тӯбро аз зарбаи пеналти дар дақиқаи 62 ба нишон расонид. Темурхоҷа Абдулхалилов ин тӯбро ба номаш сабт кард. Алишер Шукуров дар дақиқаи 63 Кенҷабоевро иваз кард. Ин бохт якбора Қизилқумро ба зинаи 11-уми ҷадвали мусобиқот поён бурд. акнун ба даври 7-уми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои лиги олӣ таваҷҷӯҳ мекунем. клуби марказии варзиши Артиш пай дар пай ба ғалаба ноил мегардад.
заҳматҳо ва натиҷаҳои моҳи апрел ба он сабаб шуданд ки сармураббии даста Файзалӣ Давлатов ва бозигари он Исломбек Исҳоқҷонови ӯзбекистонӣ беҳтарин мураббӣ ва бозигари моҳи апрел интихоб шаванд. Сипоҳиён дар даври ҳафтум силсилаи ғалабаҳоро идома дода дастаи Истарафшанро бо натиҷаи 2-1 мағлуб карданд. Комрони Мирзохон баъди гузаштани 40-умин дақиқаи бозӣ ҳисобро кушод. Дар дақиқаи 54-ум Истарафшан тавозуни баробариро бар ҷой гузошт. Амирбек Файзиеви ӯзбекистонӣ муаллифи гол гардид. ҳисоби баробарӣ ҳамагӣ 15 дақиқа тӯл кашид то он замоне ки беҳтарин бозигари ин вохӯрӣ Вайсиддин Сафаров голи дуввуми клуби марказии варзиши Артишро ба дарвозаи Истарафшан зад. дар натиҷа клуби марказии варзиши Артиш боз мавқеашро дар садри ҷадвал нигоҳ дошт. дар ин дар вохӯрӣ байни дастаҳои Эсхатов ва Сардор пуршиддат гузашт. дар маҷмӯъ дастаҳо ба дарвозаи якдигар 7 тӯб заданд. Санҷар Рихсибоев ҳисобро дар дақиқаи 21-ум кушода каме футболбозони Эсхатаро рӯбаланд сохт. ин ҳолатро истифода бурда Сардор якбора 2 голи пай дар пайи худро ба дарвозаи мизбонон равон кард. Баҳруман Азимов дар дақиқаи 35-ум ҳисобро баробар кард ва баъди 11 дақиқа Абубакр Сулаймонов ҳисобро афзуд. аз чунин ранг гирифтани бозӣ ҳамлагари Эсхата Самандар Қосимов ба хашм омада ба дарвозаи Сардор дар дақиқаи 51-ум 1 гол ва баъдан 59-ум голи дуввумашро зада аз нав Эсхатаро бо натиҷаи 3-2 ба сафи пеш баровард. силсилаи голҳо ба дарвозаи Сардор парвоз карданд ва Ҳайдаршоҳ Худойдодов баъди 3 дақиқаи дигар бартарии мизбононро ба 2 гол расонид. ҳамлагари Сардор Раҷаббек Хушвақтов нуқтаи охирии голзариро дар ин вохӯрӣ гузошта бори дигар дарвозаи Эсхатро дар дақиқаи 89-ум рахна кард. то ҳол ин ягона бозиест ки мухлисон 7 голро дар варзишгоҳ диданд. бозии байни дастаҳои Ваҳш ва Истиқлолро мутахассисон бозии марказии даври ҳафтум маънидод карданд. Ваҳш бозии дуввум аст ки пай дар пай мувоҷиҳаи шикаст мегардад. агар клуби марказии варзиши Артиш дар даври гузашта мизбононро ноком карда бошад, пас Истиқлол ҳам боз як сатил оби сарро ба сари Ваҳши бохта рехт ва дар дақиқаи 42-ум бо голи Рустам Соиров ҳисобро кушод. Рустам Соиров дуввумин бозӣ аст ки ба унвони беҳтарин бозигари вохӯрӣ мерасад. Истиқлол дар дақиқаи 7-уми вақти иловашуда бо кӯшиши муҳофизатгар Содиқҷон Қурбонов голи дуввумро ба нишон расонид. Истиқлол аз зинаи дуввум клуби марказии варзиши Артишро таъқиб мекунад. дар бозии шаҳроварди Хуҷанд бо шикли дастаҳои Хуҷанду Парвоз шогирдони Тоҳир Мӯминов ба ғалабаи пайдарпайи дуввуми худ ноил мешаванд. агар онҳо сабаби аз мансаб рафтани сармураббии дастаи ҳосилот Шамсиддин Қосимов дар даври гузашта шуда бошанд, пас баъди ғалабаи шонашон бар Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 метавонанд бар рӯҳияи раёсати дастаи Хуҷанду бозигаронаш низ таъсири бузургӣ дошта бошанд. дар ин вохӯрӣ Даниел Квеку Дуа қаҳрамонӣ кард. аввал дар дақиқаи 83-ум ҳисобро боз карду баъдан дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда ба қисми дуввуми вохӯрӣ голи дуюмашро ба дарвозаи дастаи Хуҷанд зад. албатта барои Хуҷанд ин натиҷаи хуб нест. бо омадани мураббиёни беҳтарину бозигарони шоиста чунин бохтҳо метавонанд дастаро аз ҷоизаҳои чемпионат қафо кашанд. бозиҳои даври ҳафтум нишон медиҳанд ки тақрибан сатҳи ҳамаи дастаҳо баробар аст. бо рафтани сармураббии ҳосилот ин даста тавонист яке аз беҳтарин клубҳои кишвар Равшани Кӯловро шикаст диҳад. ягона голро Салоҳиддин Эргашев дар дақиқаи 22-ум ба нишон расонид. ҳарчанд Равшан кӯшиш кард ки бо ба вуҷуд овардани лаҳзаҳои хуби голзанӣ ин натиҷаро тағйир диҳад, натавонист. Салоҳиддин Эргашев бозигари беҳтарин шинохта шуд. Регритадас ҳам дар ин дар ба ғалабаи бузург сазовор гардид. ин даста дар бозии сафариаш ба дарвозаи дастаи Барқчӣ 4 гол зада аз дарвозааш 1 тӯб берун овард. голи аз ҳама тезтарин дар ин вохӯрӣ ба қад гирифта шуд. Нголо Абомои камерунӣ ки дар дақиқаи 1-ум ба ҳадаф расид, голи тезтаринро зад. баъди 18 дақиқа Меҳрон Мадаминов ҳисобро баробар намуд ва баъди ин гол иштиҳои голзании Регритадас кушода шуд, магар ки Шерзод Маҳмадиев голи дуввумро дар нимаи дуввум ба номаш сабт кард. Амирҷон Сафаров дар дақиқаи 78-ум голи сеюмро ба дарвозаи Барқчӣ заду Нозим Бобоҷунов дар дақиқаи 3-юми вақти иловашуда будани худро дар майдон барҷаста нишон дода голи 4-умро муаллифӣ кард.
дар шумори мухлисони даври ҳафтум аз ҳама бештар дар бозӣ байни дастаҳои осилот ва равшан 8900 нафар мухлис ба қайд гирифта шуд. бозии вахш ва истихорро дар варзишгоҳ 8400 нафар тамошо карданд. мешудааст ку дар ин давр тақрибан 22000 мухлис ба варзишгоҳ омад. се вохӯрӣ бо ғалабаи меҳмонон ва се бозии дигар бо пирӯзии соҳибони майдон анҷом ёфт. дар 6 вохӯрӣ 20 тӯб ворidi дарвозаҳо гардид ки ин нишондиҳандаи рекордӣ аст. ҷадвали мусобиқа баъди 7 давр чунин шакл гирифтааст. акнун ан-Наср бо Гамба Осака рӯзи 16 май дар аввал парки Арабистони Саудӣ дар вохӯрии ниҳоӣ ба масофи ҳам мераванд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболии Осиёро ба поён мерасонем. хайр то боздид, то ҳафтаи нав шоду пирӯз бошед.